ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Ахбори канали Ҳамнаво аз таърихи 27 майи соли 2021 барои дигар падару модароне ки ба Қирғизистон сафар мекунанд ва аз Қирғизистон ба Россия ва дигар давлатҳо, онҳо бояд ҳамин хабаре ки мо гуфтаистем ҳатман бидонанд. Барои ҳамин дӯстони азиз як лайк ва видеоро дар имотон ватсаптон падилиса кунед ки дигарон бибинанду бохабар шаванд. Ман ҳамаашро пурратар мефаҳмонам. ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон ва шахсони ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон дар робита ба қарори Девони вазирони ҷумҳурии Қирғизистон таҳти рақами 12 аз 21 майи соли 2021 ки бидуни огоҳии пешакӣ қабул шуд, вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳишманд аст ки аз ҳама гуна сафар ба ҷумҳурии Қирғизистон ва ё убури транзитӣ ба кишварҳои дигари тариқи ҷумҳурии Қирғизистон худдорӣ намоянд. Яъне дӯстони азиз, дар ин ҷо гуфтагиам ки сафар ба Қирғизистон, аз Қирғизистон ба дигар давлатҳо шумо мехоҳед сафар кунед, ҳатман ва ҳатман ин хабар барои шумо муҳим аст. Барои ҳамин дӯстони азиз лайк ва падилиса кунед ки дигарон бубинанд. Яъне ки ватани азиз мо барои тамоми шаҳрвандон эълон намуд ки ба тариқи ҳавопаймо, яъне самолёт транзитӣ ба дигар кишварҳо нараванд, тариқи Қирғизистон. аз шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба ҳамлу нақли мусофирон ва бор тавассути ҳамаи навъҳои нақлиёт машғуланд, изҳори хоҳиш мегардад ки аз қаламрави ҷумҳурии Қирғизистон истифода накунанд ва масирҳои дигарро тавассути кишварҳои сеюм ба кор баранд. дар сурати поймол шудани ҳуқуқ ё зоҳир гардидани муносибати ғаразнок нисбат ба шаҳрвандони мо дар қаламрави ҷумҳурии Қирғизистон, шаҳрвандони мо метавонанд ба сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Бишкек рӯи хатти алоқаи доимӣ рақамҳои +996 544 211 ва ё +996 31 25 11 637 муроҷиат кунанд. яъне ки шумо ба дигар давлатҳо сафар мекунед ва тариқи роҳи Қирғизистон, яъне Қирғизистон мепаред ва аз Қирғизистон дигар давлатҳо ё ин ки худи Қирғизистон. аз ҳамаи мо шумо хоҳиш мекунанд ки ба Қирғизистон сафар накунед, ба самолёт бошад, бо тариқи автомобил ё ин ки дигар чиз. ба ҳамин хотир дӯстон то як муддата мақсад ягон таймо бояд сафар накунем ба Қирғизистон. дӯстони азиз, ин хабар бисёр муҳим аст барои тамоми шаҳрвандони мо ки бояд бидонанд ки аз ҳамин давлат бояд мо сафар накунем, барои чӣ сабаб аст. Ман ҳамаашро пурратар мефаҳмонам. ба ҳамин хотир дӯстон лайк, падилиса кунед ки дигар бародарону хоҳарони мо бубинанду бохабар шаванд. нархи билет $500 амрикоӣ аст. сафар ба Россия аз ин зиёд фурӯшанд. ҳатман дар инстаграми ма aliakbar.002 ҳатман муроҷиат кунед. дар рӯи экран аст инстаграми ма, нависед ва подписатсия кунед дар инстаграми ма. ин видеоро ҳатман лайк ва дар канали ман подписатсия кунед. ютуб Ҳамнаво. худованд нигаҳбонтон бошад. сафар накунед. Тоҷикистон баъд аз як ҳафта хабар баромад ки нархи билет бояд $500 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бошад. аз ин зиёд ба шумо мефурӯшанд. ҳатман метавонед ки ба рақамҳои 2365334 занг занед ва ҷои авиакаса ва ки ба шумо билети аз $500 зиёд фурӯхт, ҳамаашро метавонед ки дар ҳамин рақамҳои 2365334 занг занед ва муроҷиат кунед. дуюм, вақте ки билет мегиред дӯстони азиз, ҳатман бояд барои шумо чек диҳанд. яъне ки нархи билета ки шумо дар $500 навист, бояд шумо $500 чекша бигирен ва бурда дар аэропорт нишон диҳен ва он барои шумо як факту далел аст. вақте ки чек талаб мекунем ба шумо чек наметан, аз он ҷо билет нагирен. ба ҳамин хотир инҳо ҳамааш барои шумо фоиданок аст ва як лайк падилиса кунед ки дигар бародарону хоҳароне ки билет мегиранд бохабар шаванд, савоби мову шумо ҳам мешавад. лекин ҳатман ва ҳатман дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия ва дар видео лайк гузоред. мо беҳтарин хабарҳои тару тозаи аниқу дақиқу бо факту далелашро пешкаш шумо мегардонем. мусофироне ки ба шаҳрҳои Федератсияи Россия нақшаи сафар доранд ва бо мақсади таъмини онҳо ба чиптаҳои ҳавопаймоӣ бо нархҳои дастрас аз ҷониби ҳукумати мамлакат ба агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастурҳои мушаххас дода шуда, дар навбати худ агентӣ аз ширкатҳои ҳавопаймоие ки дар хатсайрҳои байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия парвоз анҷом медиҳанд дархост намуд ки нархи чиптаҳоро дар доираи арзиши аслӣ танзим карда арзон ба фурӯш бароранд. парвозҳои байналмилалӣ бо Федератсияи Россия аз 1 апрели соли 2021 оғоз гардиданд.
яъне аз 1 апрели соли 2021 байни ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия парвозҳои мунтазами байналмилалӣ дар самти душанбе москва душанбе ҳафтаи 2 маротиба барқарор карда шуд. дар баробари ин ҷиҳати муташаккилона сафарбар намудани шаҳрвандони мо ба шаҳрҳои гуногуни федератсияи россия ва дигар минтақаҳо аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои амалӣ намудани парвозҳои чартерӣ иҷозат дода шудааст. қайд кардан ба маврид аст ки дар сохтори интиқоли мусофирон тариқи нақлиёти ҳавоӣ наздики 70% ба федератсияи россия рост меояд ва аз тамоми парвозҳои байналмилалии амалишуда ширкатҳои ҳавопаймоӣ наздики 70% ба самти федератсияи россия парвозро амалӣ менамоянд ва кушода шудани хатсайрҳо дар мавсими муҳоҷирати меҳнатӣ талаботи зиёдеро ба бор овард ва шаҳрвандони мо мусофирони мо аз ин хатсайрҳо бемамоният мехоҳанд истифода баранд. дар мавсими муҳоҷирати меҳнатӣ рост омадани кушодани хатсайрҳо байни ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия ва ташкил кардани наздики 70% интиқоли ҳавоӣ тариқи нақлиёти ҳавоӣ ба ҳамин давлат талаботи зиёдеро ба бор оварда дар ин асос аз ҷониби ширкатҳои ҳавопаймоии хориҷӣ ба шаҳрвандони мо ба самтҳои гуногуни пайвасткунандаи ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия чиптаро ба нархи гарон мефурӯхтанд. бо ибтикори бевоситаи пешвои муаззами миллат бо ҳидоятҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати таъмин намудани шароити мусоид барои истифода бурдани аз нақлиёти ҳавоӣ ва дастрасии пайдо намудани шаҳрвандони мо ба чиптаи нисбатан арзон аз ҷониби агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ширкатҳои ҳавопаймоии федератсияи россия дархост карда шуд ки ин ширкатҳо нархи чиптаи ҳавопаймоиро ба самтҳои гуногуни федератсияи россия аз ҷумҳурии тоҷикистон парвоз кунандаро арзон кунанд. дар ин асос ширкатҳои ҳавопаймоии федератсияи россия сибир уральский авиалини ширкати ҳавопаймоии ютер ва ямал ба дархостҳои агентии розигии худро баён карда мактубҳои расмӣ ирсол намуданд. дар мактубҳои худ онҳо таъкид намуданд ки аз ин пас нархи чиптаи ҳавопайморо ба самтҳои гуногуни федератсияи россия на зиёда аз $500 штатҳои муттаҳидаи америка ва пардохт бо асъори миллӣ бо қурби муайян намудаи бонки миллии ҷумҳурии тоҷикистон ба фурӯш мебароранд. дар сурати мушоҳида намудани ҳолатҳои аз ҷониби нуқтаҳои чиптафурӯшӣ беасос боло бурдани нархи чиптаи ҳавопаймоӣ аз нархи муқаррар гардида шаҳрвандон метавонанд ба рақамҳои боварии 236 53 34 тамос гирифта муроҷиат намоянд. инчунин хоҳиш карда мешавад ки шаҳрвандон ҳангоми харидорӣ намудани чиптаҳои ҳавопаймоӣ ҳатман расидаи онро чек талаб карда дар сурати пешниҳод накардани расид чипта харидорӣ накунанд. ҳамзамон таъкид кардан ба маврид аст ки шаҳрвандон ба ҳар миёнарав бовар накарда танҳо аз нуқтаҳои фурӯши билети ҳавопаймоӣ аз намояндагони расмии ширкатҳои ҳавопаймоӣ чипта харидорӣ намоянд. хуршедаи наҷмиддин, Баҳодури Қурбон, Душанбе, Ахбор.